ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. дар ҳошияи рӯзи ҷаҳонии футбол бо ибтикори Федератсияи байналмилалии футбол дар саросари ҷаҳон чорабиниҳои ҳафтаи ҷаҳонии футбол дар назар дошта шудааст. ҳафта ба рӯзи ҷаҳонии футбол ки ҳамасола 25 май баргузор мегардад бахшида шудааст ки маҳз бо ташаббуси президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ин хусус қатномаи Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид қабул гардидааст. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон низ силсила чорабиниҳои варзишӣ аз ҷумла фестивали футбол ба нақша гирифта шудааст. шарҳи Юсуф Ғанизода. Федератсияи байналмилалӣ баргузор мешавад бахшида шудааст ки маҳз бо тарда шуда варзишгарон таҳти ғамхории ҳамешагии давлату ҳукумати мамлакат қарор доранд. Бояд гуфт ки таъмини рушди футбол дар Тоҷикистон ва дастгирии варзишгарон хусусан футболбозон дар маркази таваҷҷӯҳи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад. дар ҳошияи баргузории рӯзи ҷаҳонии футбол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузории фестивали футбол ва мусобиқаҳо оид ба ин намуди варзиш дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба нақша гирифта шудааст ки дар онҳо футболбозон ва доираи васеъи ҳаводорони ин намуди варзиш иштирок менамоянд. давоми солҳои охир натиҷаҳо аз рӯи ин намуди варзиш назаррас арзёбӣ мегарданд. аввалин маротиба дастаи миллии футболи Тоҷикистон дар ҷоми Осиё 2023 дар шаҳри Давҳаи Қатар фаъолона иштирок намуда то даври чорякфинал баромад. дар бозии даври чорякфинал футболбозони тоҷик дар рақобати баробар бо дастаи миллии Урдун қувва озмуда, дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон ба қатори 8 дастаи беҳтарини Осиё ворид шуд. дастоварди дигари футболи тоҷик пас аз иштироки муваффақона дар ҷоми Осиё 2025, дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон оид ба футбол дар даври ниҳоии марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё 2025 дар гурӯҳи Д бо ҳисоби 3-1 бар тими Эрон ғалаба кард. ин ғалаба ба тими Тоҷикистон имкон дод ки дар гурӯҳ мақоми якумро ишғол карда роҳхати ҷоми ҷаҳон 2025ро ки моҳи ноябр дар Қатар баргузор мегардад ба даст орад. ин ҳама дастовардҳо натиҷаи тадбирандешиҳои пайвастаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушду оммавигардонии варзиш, ҳавасмандсозии варзишгарон аз ҷониби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ буда ба рушди минбаъдаи ин намуди варзиш замина мегузорад. дар шаҳри Душанбе маросими ҷамъбастӣ ва ҷоизасупорӣ ба ғолибони чемпионати Осиёи Ғарбӣ оид ба шоҳмот байни кӯдакон ва наврасон баргузор гардид. ин мусобиқаи бонуфуз бори аввал дар шаҳри Душанбе байни шоҳмотбозони навраси 14 давлати ҷаҳон роҳандозӣ шуд ки беҳтаринҳо дар он муайян ва қадрдонӣ гардиданд. тафсилоти бештар дар гузориши Ҷаҳонгир Сафарализода. зимни маросими ҷоизасупории чемпионати Осиёи Ғарбӣ оид ба шоҳмот миёни кӯдакон ва наврасон, роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи шоҳмоти Осиё, Федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. таъкид гардид ки ин як чорабинии муҳими варзишӣ аст ки беҳтарин шоҳмотбозони ҷавонро аз минтақа ҷамъ овардааст. яъне зиёда аз 400 нафар аз 14 кишвари дунё дар мусобиқа иштирок намуданд ки онҳо барои гирифтани ҷоизаҳо ва нишон додани маҳорати худ сабқати зеҳнӣ намуданд. сипас ғолибону ҷоизадорони чемпионати Осиёи Ғарбӣ миёни кӯдакон ва наврасон оид ба шоҳмоти классикӣ ҳам дар ҳайати dastavӣ ва ҳам инфиродӣ муайян шуда қадршиносӣ гардиданд. нахуст дар 6 сину сол миёни духтарону писарон медалҳо соҳибони аслии худро дарёфтанд. аз намуди инфиродӣ шоҳмотбозони Қазоқистон аз ҳама бештар 16 медал, 4 тилло, 3 нуқра ва 9 биринҷӣ ба даст оварданд. баъдан шоҳмотбозони зери парчами Федератсияи байналмилалии шоҳмот баромад намуда ба гирифтани 5 нишон, 3 тилло ва 2 нуқра шарафёб шуданд. шатранҷбозони наврас ва ҷавонони ӯзбекистонӣ сазовори 6 медал, 2 тилло, 2 нуқра ва 2 биринҷӣ шуданд.
баъдан шоҳмотбозони ҷумҳурии исломии эрон ба гирифтани 5 нишон, 2 тилло ва 1 нуқра, шатранҷбозони ҷумҳурии ҳиндустон бошад соҳиби 1 тилло, 3 нуқра ва 1 биринҷи шарафёб шуданд. Меня зовут Диана, я являюсь представителем Шахматной Федерации Казахстана. Благодарим Шахматную Федерацию Таджикистана за такой радушный прием, за отличную организацию чемпионата по Западной Азии среди юниоров и кадетов. Благодарим за радушный прием, теплоту и доброту, и за возможность поучаствовать и проявить себя. Душанбе очень красивый, современный город, который удивил своей инфраструктурой, прекрасными людьми, добрыми людьми, которые всегда готовы помочь и поддержать себя. Юнкер Кристина из Федерации ФИДЕ. По медальному зачету Федерации ФИДЕ мы заняли 2-е место. Организация турнира очень понравилась. Ко всем нашим просьбам прислушивались и должным образом организовали такой крупный международный турнир. Большое спасибо всем. Очень гостеприимная страна. Тут любой, начиная от прохожего, таксиста, работника гостиницы, начиная от каждого участника технического персонала, арбитра, готов помочь, готов отозваться. Очень позитивно, очень профессионально. Много положительных впечатлений. Мы даже успели посетить основные достопримечательности в городе, которые были открыты. Пока дети могли, собственно, после турнира прогуляться вместе с нами. В том числе комплекс независимости. На основных площадях были. Много фото сделали, видео. И вместе с собой вводим много-много очень хороших, приятных впечатлений. Спасибо большое за организацию турнира. Я Ташпулатова Севара, представительница Узбекистана. Наша команда в общем итоге по стандарту заняли 3-е место. Но в общем зачете они 23 медали завоевали. Но для нас это хороший успех. Надеемся, в следующем чемпионате наша команда будет еще успешно выступать. Душанбе очень красивый город, нам очень понравился. Условия проживания, питания, все нам создали очень хорошие условия. Для этого благодарим за Таджикскую Федерацию шахмат и надеемся, они будут провести еще огромные успешные турниры. ҳамчунин ҷумҳурии тоҷикистон низ ба гирифтани нишонҳои ифтихорӣ даст ёфт. хушбахтона дар ин рӯз низ шатранҷбози ҷавону умедбахши кишвари мо Илҳоми Ҷалолиддин миёни иштирокчиёни то 18 сола аз намуди шоҳмоти классикӣ сазовори нишони нуқра гардид. ҳамчунин дар рӯзи 8-уми чемпионати Осиёи ғарбӣ байни кӯдакон ва наврасон маросими қадршиносии ғолибон дар ҳайати даставӣ низ сурат гирифт. шоҳмотбозони кишвари мо дар ҳайати даставӣ миёни иштирокчиёни то 14 сола байни духтарон сазовори ҷои дуюм, байни писарон сазовори ҷои сеюм ва миёни писарони то 18 сола мақоми сеюмро соҳиб гардиданд. ман Илҳоми Ҷалолиддин дар ин мусобиқаи чемпионати Осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот миёни писарони 18 сола сазовори 2 медали нуқра гардидам аз намуди классика ва блиц ва дар оянда кӯшиш мекунам ки ин медалҳоро ба тилло табдил гардонам. ҳар як бозӣ дар инҷо барои ман як таҷрибаи калон буд ва кӯшиш мекунем ки тамринҳоро зиёд карда дар чемпионатҳои баъдӣ парчами кишвари худро баланд бардорем. ба тартиби муайян маросими бошукӯҳи ҷоизасупорӣ баргузор гардида кулли ғолибону ҷоизадорон бо нишон ва ҷоми мусобиқа сарфароз шуданд. ташкил ва роҳандозии чемпионати мазкур аз як ҷиҳат барои рушд ва тақвияти ҳамкориҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар риштаи варзиш замина гузорад, аз тарафи дигар барои дарёфт ва рушди истеъдодҳои ҷавон дар самти ин нави варзиши зеҳнӣ мусоидати фаъол менамояд. бояд гуфт ки дар замони муосир ба тарзи ҳаёти солим ва варзиш, махсусан ба намуди шоҳмот ҷалб намудани қишрҳои гуногуни ҷомеа аҳамияти муҳим дошта, ин намуди варзиш ба рушди зеҳнии наврасон мусоидат менамояд. бозии шоҳмот инчунин дар замири одамон одобу ахлоқ ва хислатҳои нек аз қабили инсондӯстӣ, дурбинӣ, накӯкорӣ, воқеънигорӣ, танзими ҳаёти ҳаррӯза, мустақилона фикр рондан ва масъулиятшиносиро бедор менамояд. ҷаҳонгир Сафарализода, Зайниддин Ҷаббор, шаҳри Душанбе, Ахбор.
дар марказ ва деҳоти ноҳияи Данғара корҳои созандагӣ вусъат дошта масъулин ва соҳибкорону сокинони ноҳия нақша доранд ки бо бунёди муассисаҳои таълимӣ, кӯдакистон, бунгоҳҳои саломатӣ, майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ, роҳу пулҳои мошингард, кашидани хати оби нӯшокӣ ва дигар тадбирҳои ободонӣ ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистонро сазовор пешвоз гиранд. Аз ҷараёни созандагиҳо дар ноҳияи Данғара Салоҳиддини Неъмат гузориш медиҳад. корҳои ободониву созандагӣ дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар марказ ва тамоми деҳоти ноҳияи Данғара бо маром идома дорад ки дар ин самт саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ низ муҳим арзёбӣ мегардад. мавсими навбатӣ ҳаҷи фарзӣ аз ноҳияи Данғара тибқи меъёри пешбинӣ гардида 81 нафар номнавис гардида буданд. мувофиқи маълумот 50% ин ашхос бо ҳидояту роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарфи маблағи ҳаҷро ба ободии маҳаллӣ зисти хеш афзалтар дониста имрӯз ба сохтмони мактабу муассисаҳои томактабӣ, бунгоҳҳои саломатӣ, майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ, роҳу пулҳои мошингузар, кашидани хати оби нӯшокӣ ва дигар корҳои созандагӣ шурӯъ намуданд. дар ҷамоати деҳоти корези ноҳияи Данғара корҳои сохтмонӣ айни замон дар 9 иншоот ки марбут ба соҳаи маориф ва тандурустӣ мебошад бо маром идома дорад. моро фарзандон хостанд ки ба ҳаҷи фарзӣ равон кунанд. ман хостам ки дар қишлоқ мактаби нав шидесай, таваллудхона шидесай, ҳамин маблағи ҳаҷ рафтаи худро ба ҳамин сохтмонро супораму бигзор ҳамин сохтмонро ба фарзандои мо, ба набераҳои мо, ба қишлоқагӣ хизмати адо кунад. рӯз ба рӯз зиндагии мо, сатҳи зиндагии мардуми мо баланд шуда истодааст. барои ободу зебо гардондани диёри худ тамоми шароитҳо имконпазир аст. имрӯз мо имконият дорем ки аз ҳисоби пасандозҳои худ ки барои ҳаҷ ҷамъоварӣ намудаем барои ободонии диёр кӯмаки худро расонем ва боз нақша дорем ки дар оянда боз имкониятҳои худро ба инобат гирифта ҳамин корҳои хайра давом диҳем. бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии дуошиёна дар деҳаи рахшонзамини деҳоти мазкур ки барои 2160 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст, иқдоми бунёди ин бино дар асоси ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкорони деҳоти мазкур рӯи даст гирифта шудааст. дар сохтмони ҳамин мактаб дар баробари соҳибкорони олиҳиммат онҳое ки ба ҳаҷ равона будем ин ободкориҳоро дида маблағҳои ҳаҷии худро барои сохтмони ин мактаб, барои сохтмони пулҳо, барои сохтмони боғчаи бачагона сарф намудем. сокинони деҳоти лолазори ноҳияи Данғара бо шукргузорӣ аз тинҷиву осоиштагии мамлакат мароми созандагӣ пеша намуда баҳри ободии маҳаллӣ зисти хеш талош намуда истоданд. дар деҳаи даштаки ин деҳот пули мошингузар бо дарозии 45 метр, дар деҳаи остона як пули мошингузар бо дарозии 40 метр, сангфаршу мунфарш намудани роҳҳо дар деҳаҳои навбунёд ва дигар корҳои ободонӣ рафта истодааст. бинои муассисаи таҳсилоти томактабии дуошиёна дар деҳаи нурбахши деҳоти лолазор ки барои 300 нафар кӯдак пешбинӣ шудааст, корҳои сохтмонӣ дар зербино бо маром идома дорад. соҳибкор сохтмони бинои ин муассисаро дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат рӯи даст гирифта дар оянда нақша дорад ки вобаста ба талаботи сокинони ин деҳа як корхонаи хурди истеҳсолӣ сохта ҳамзамон нафарони бешуғлро ба кор таъмин намояд. шахсоне ки зиёда як бор ду бор ҳаҷ рафтагиам масрафи зиёд кардан ба роҳсозӣ, ба кӯпруксозӣ, ба муассисаи томактабӣ сохтан ҳаминам садақаи ҷория ҳисоб мехӯрад. махсусан пешвои муаззами миллат дар бораи муассисаи томактабӣ таваҷҷӯҳ кардан мо иқдом гирифтем ки ҳамин як муассисаи томактабӣ сохта ба истифода диҳем бо тамоми таҷҳизоташ. тасмим гирифтем ки дар ҳамон ободонии қишлоқ халқро ҳам сафарбар кунем, ҳам худамон ҳиссагузор бошем ки ҳамон бачаҳо як роҳи обод қатӣ ба мактаб равоо карда тавонам ва дар оянда бехатарии онҳо таъмин бошам. мо ҳам заррае бошад бояд ҳиссаи худмонро бигузорем. дар доираи татбиқи иқдомоти созанда бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии меҳан дар деҳоти пушинги ноҳия низ дар баробари ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия корҳои ободонӣ, сохтмони иншооти соҳаҳои маорифу фарҳанг ва дигар марказҳои хизматрасонӣ аз ҷумла бинои муассисаи таҳсилоти томактабии дуошиёна барои 300 кӯдак, як муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии дуошиёна барои 1000 нафар хонанда дар як баст, бинои қасри фарҳанг, бинои дуошиёнаи
ҷомаи ҷамъияти деҳоти Пушинг, оғози корҳои сохтмонӣ дар бинои хонаҳои истиқоматӣ барои омӯзгорон, ҳамчунин корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар ҷӯи маркази деҳаи Пушинг ва дигар корҳои созандагӣ вусъат дорад, ки дар ин самт саҳми сокинону соҳибкорони ҳиматбаланду ватандӯсти маҳаллӣ назаррас арзёбӣ мегардад. имсол нияти сафари ҳаҷ кардан доштем ва дидем ки ҷавонҳои сарбаланди ҳамин деҳаамон бинову сохтмонҳо карда истодаанд ва ба аҳлу оилаи худ тасмим гирифтем ки ин маблағе ки ба сафари ҳаҷ меравем каме ҳам боша барои ободии ин сохтмонҳо сарф намоем ва аз ин иқдоми гирифтаи пешвои миллатамон бениҳоят миннатдор ҳастем. мин баъд кӯшиш мекунем ки барои ободонии ҳамин деҳа саҳми худро бигзорем. ман ҳамин сол нияти сафари ҳаҷ кардан доштам. аз сабабе ки дар ҳамин деҳаи мо иқадар сохтмоно шуд, ман маблағи худро ба аҳли оила маслиҳат карда дар ҳамин сохтмоно сарф кардам. заминҳои корами деҳоти сангтудаки 1560 гектарро бо назардошти заминҳои назди ташкил медиҳанд тавассути се пойгоҳи обкашӣ пайдарпай обёрӣ гардидааст. ҳавзҳои тақсимоти оби полезӣ ки солиёни зиёд таъмирталаб буд, сокинону соҳибкорони деҳоти мазкур кӯшиш намуданд ки то оғози мавсими кишту кор ин ҳавзҳоро пурра аз таъмир бароранд. ба ҷои мисол хонаи худо ҳаҷ кардан мо ҳамира иқдом гирифтем, ай таъмир буровардем то 2 маротиба 3 маротиба хонаи худо рафтана ҳамин пуле ки дар ҳамун роҳ сарф меша, як маротиба ки ҳаҷ кардам, дуюм маротиба як бунгоҳи тибби деҳаҳои хушонда, як роҳрави мисол лойлақа будагира сангфарш кунанд, як муассисаҳои то мактабӣ сохта, мақсад ободии диёру ватанда бошанд. сохтани ҳавзҳои шиноварӣ дар деҳот аз як ҷониб дар солимгардонии кӯдакону наврасон мусоидат намояд, аз ҷониби дигар хавфи ғарқшавӣ бартараф мешавад. сафари ҳаҷ ният доштем дар деҳаи Гилистон ҳамин ҳавзҳои шиноварӣ набуд. пештаракҳо кӯдакҳо ба дарё мерафтанд, бисёр хатарнок буд. иқдом гирифтем ки як ҳавзи шиноварӣ барои кӯдакҳо сохта ва истифода диҳем. дар марказ ва деҳоти ноҳияи Данғара бунёдкориву ободонӣ ба шиори ҳамешагии соҳибкорон ва сокинони шарафманд табдил ёфта ният доранд ки ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор пешвоз гиранд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. иқдому ташаббусҳои созанда дар заминаи амалинамоии барномаҳои мушаххаси ободонӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. бо вусъати бунёдкориҳо сифати хизматрасонии соҳаҳои маорифу тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ беш аз пеш беҳтар гардида, сохтмони корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома дорад. маълумоти муфассал дар гузориши Моҳираи Тоир. дар заминаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар муддати 33 соли замони соҳибистиқлолии давлатӣ ин минтақаи мамлакат ба натиҷаҳои баланди созандагӣ ноил гардид. ба ифтихори сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагиву бунёдкорӣ вусъати тоза касб намуда, сохтмони иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ идома дорад. дар 3 моҳи якуми соли ҷорӣ ҳаҷми сармояи асосии иҷро кардашуда дар соҳаи сохтмон 207,5 миллион сомониро ташкил дод, ки нисбати ҳамин давраи соли 2024 98,4 миллион сомонӣ ё 90% зиёд мебошад. корҳои сохтмону васлкунӣ ба маблағи 197,5 миллион сомонӣ иҷро шуданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 93,8 миллион сомонӣ зиёд мебошад. вобаста ба сазовор пешвоз гирифтан ва омодагии ҳамаҷониба ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин замина амалшавии бандҳои нақшаи чорабиниҳо оид ба сохтмон ва ба истифода додани иншоотҳои гуногун соҳа бо ҷалби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ зери назорати доимӣ қарор дода шуда нақша чорабиниҳо тасдиқ гардиданд. чунин нақша чорабиниҳо аз 1391 банд иборат буда, аз инҳо 29 банд нақша чорабиниҳои ташкилӣ оммавӣ ва 1362 банди дигар бошад сохтмону таъмири иншоотҳо. имрӯз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва маркази маъмурии он шаҳри Хорухро ба сифати як минтақаи ободу дорои инфраструктура
мухтори муосир мешиносанд. Бояд гуфт ки марҳила ба марҳила симои зоҳирии шаҳру ноҳияҳои вилоят дигаргун шуда ба ин васила ҷалби меҳмонону ҷаҳонгардон низ ба вилоят зиёд гардидааст. Дар ҷавоб ба ҳамаи дастгириҳои давлату ҳукумати кишвар алалхусус пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз сокинони бо фарҳанги вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ саҳми худро дар вусъати корҳои ободониву созандагӣ гузошта дар самти табдил додани Бадахшон ба дарвозаи тиллоии Тоҷикистон саҳми бориз гузошта истоданд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшои Рустам, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Ахбор. дар шаҳри Кӯни Бодом бо мақсади фарогирии бештари кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ бунёди 3 кӯдакистони нав идома дорад. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти мазкур дар назар аст ки боз бештар аз 500 кӯдак ба таҳсилоти томактабӣ фаро гирифта шавад. Тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. дар шаҳри Конибодом ки бештар аз 220 000 аҳолӣ зиндагӣ дорад, давоми солҳои охир дар ҳама самту соҳаҳо пешравию дигаргуниҳои куллӣ ба вуҷуд омада, сатҳу сифати зиндагии мардум беҳтару хубтар гардид. ҳоло дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон кору амали сокинон барои тақвият ёфтани тадбирҳои созандагию ободонӣ равона шудааст ва дар заминаи дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати кишвар дар баробари маркази шаҳр инфрасохтори деҳот низ мукаммал мегардад. дар раванди амалӣ гардидани иқдомҳои созанда саҳми соҳибкорон ва шахсони саховатпешаю хайрхоҳ низ назаррас арзёбӣ мешавад. бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон 714 иншоот ба нақша гирифта шуда, ба санаи 1 апрели соли 2025 492 адад иншоот ба сохта истифода дода шуд ки ин 70% нақшаро дар бар мегирад. мо боварӣ дорем ки то 9 сентябри соли 2026 нақшаи пешбинӣ шуда 100% иҷро мешавад. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба бунёди кӯдакистонҳо ки 28 декабри соли 2024 дар паём баён гардид, дар шаҳри Конибодом барои фарогирии бештари кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. имрӯзҳо дар ду деҳоти шаҳри Конибодом, Пулодон ва Ҳамробоев ҷиҳати иҷрои супориши зикршуда сохтмони 3 кӯдакистони замонавӣ идома дорад ки баъди ба истифода додани онҳо бештар аз 500 нафар кӯдакони синни томактабӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда, шароит ва имконият боз ҳам беҳтар мегардад. саҳми соҳибкорон барои бунёди кӯдакистонҳо, мактабҳо, корхонаҳои сесолӣ дар солҳои 2024-2025 назаррасанд. ин 3 кӯдакистоне ки дар маҳалҳо сохтмонашон рафта истодааст, моҳи сентябри соли равон ба истифода дода шуда кӯдаконро ба таълиму тарбия фаро мегиранд. айни замон дар шаҳри Конибодом 21 муассисаи таҳсилоти томактабӣ амал менамояд ва фарогирии кӯдакон ба ин зинаи таҳсилот бе назардошти марказҳои инкишофи кӯдак 24%-ро ташкил медиҳад. дар шаҳри Конибодом дар идомаи тадбирҳои созандагӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатӣ 40 майдончаи варзишӣ низ бунёд карда шуд ки дар амалӣ гардидани ин иқдом саҳми соҳибкорон ва аҳолӣ назаррас аст. аксари майдончаҳои варзишӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ бунёд гардида, дар ҳамаи онҳо барои машғул шудани наврасону ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла футбол ва баскетбол шароити мусоид фароҳам мебошад. ҳамин тавр дар шаҳри Конибодом корҳои созандагию ободонӣ вусъат ёфта, дар асоси нақшаи тасдиқшуда то моҳи сентябри соли 2026 боз 222 иншооти дигар сохта ба истифода дода мешавад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Конибодом, Ахбор. дар шаҳри Хуҷанд корҳои созандагӣ ба истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ идома дошта, аз 950 иншооти ба нақша гирифта шуда то ин давра 758 иншоот бунёд ва таъмиру навсозӣ гардидааст. ҳоло дар кӯчаву маҳаллаҳо таъмири роҳҳо, бунёди биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ва марказҳои хизматрасонӣ идома доранд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд дар асоси нақшаҳои муфассали маҳал биноҳои истиқоматии баландошона ки ширкатҳои сохтмонӣ бунёд мекунанд асосан ба таври маҷмуавӣ сохта мешаванд.
дар маҳаллии 8 шаҳри хуҷанд аз тарафи ширкати тоҷсохтмон бунёди 5 бинои истиқоматӣ идома дорад, ки дар ин маҷмӯи бисёр ошона бо тарҳи хосии муосир барои истиқомати шаҳрвандон оянда имконияти васеъ фароҳам мегардад. дар саҳни бино барои истироҳату фароғати сокинон суҳбаткардаҳо, барои кӯдакону наврасон ҷои бозӣ ва баҳри машғул шудан ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ майдончаи муосири варзишӣ ташкил ёфтааст. ҳоло корҳои сохтмонӣ дар як бино анҷом ёфта, дар 4 бинои дигари баландошона кор идома дорад ва бинокорон аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ таъминанд. биноҳои истиқоматии баландошона аз ҷониби ширкатҳои сохтмонии маҳаллӣ, ки сохта мавриди истифода қарор дода шуданд, таҷрибаи онҳоро дар сохтани биноҳои муҳташам зиёд карда, барои дастрасии аҳолӣ ба манзил таъмини сохтмончиён бо кори доимӣ мусоидат менамояд. бино ба ҳамаи стандартҳо ҷавобгӯ мебошад. мана чунин дида истодед, таваққуфгоҳ як қисм дар пеши бино, қисми асосиш дар қафои бино асфалтпӯш шудааст. майдончаи варзишӣ, майдончаи спортӣ ба стандартҳо ҷавобгӯ мебошад. дар маҳаллии 8 шаҳри хуҷанд коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди истиқлолгурӯҳ ба бунёди бинои баландошонии истиқоматӣ машғуланд. дар асоси лоиҳа биноҳои бисёрошонии истиқоматӣ, ки сохта мешаванд, дорои таваққуфгоҳ барои воситаҳои нақлиёт, марказҳои савдою тиҷорат, дигар иншооти ёрирасон мебошанд. ҳоло дар шаҳри хуҷанд аз тарафи ин ширкати бинокорӣ сохтмони боз якчанд чунин биноҳои истиқоматӣ идома дорад. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ширкати ҷДММ Истиқлолгурӯҳ дар микроноҳияи 8 сохтмони биноҳои баландошона идома дорад. ҳамаи маҳсулотҳои сохтмонӣ пурра аз санҷиши лабораторӣ гузаронида шуда дар сохтмон истифода мешавад. дар шаҳри хуҷанд бо баробари бунёди биноҳои баландошонии истиқоматӣ, марказҳои хизматрасонӣ, корҳои мунфаршу ободии роҳҳо дар маҳаллаҳо ҷараён дорад. дар маҳаллаҳои 31, 32 ва 34 шаҳр дар 3 қисмат роҳи кӯчаҳо, ки ба роҳи асосии маркази шаҳр пайваст мешаванд, дар масофаи 1650 метр мунфарш карда шуд ва дар дигар кӯчаҳои маҳаллаҳо кор идома дорад. баҳри сайру сайёҳати бегоҳи рӯзии сокинон, таъссуроти хуби меҳмонону сайёҳон, соҳили дарёи Сер дар ду тараф пиёдароҳҳои фароғатӣ бо тарҳи муосир сохта мешаванд. ҳоло наздик 2 километр роҳи пиёдагар сохта шудааст, ки баҳри сайру сайёҳат ва солимии аҳолӣ хизмат мекунад. расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ва дар ин замина таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ яке аз ҳадафҳои муҳиму стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки зина ба зина бо бунёду фаъолсозии иқтидорҳои хурду бузурги гидроэнергетикӣ ва шабакаҳои тақсимоти барқ татбиқ мегардад. раванди мукаммалсозии инфрасохтор, истеҳсоли нерӯи барқ ва таъмини он ба ҳар хонадон яке аз афзалиятҳои муҳим дар ин самт дониста мешавад. Фахриддини Муҳаммадюсуф гузориш медиҳад. низоми энергетикӣ ва дурнамои он дар солҳои соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти татбиқи сиёсати энергетикӣ ба муваффақиятҳои беназир аз ҷумла бунёди низоми ягона ва ба кор андохтани иқтидорҳои бузурги гидроэнергетикӣ ноил гардид. таҳкурсии асосии иқтидори иқтисодии ҳар давлат аз рушди соҳаи энергетика вобаста мебошад, зеро пешрафти иқтисодиёт ва иҷтимоиёт умуман ҷомеа бе инкишофи соҳаи энергетика ғайриимкон аст. маҳз бо талошҳо ва ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ нақшаҳои мукаммал таҳрезӣ гардида, дар заминаи он нергоҳҳои барқи обӣ аз ҷумла Сангтуда-1, Сангтуда-2, фаъолгардонии 2 агрегати нергоҳи барқи обии Роғун, маркази дуюми барқу гармидиҳии Душанбе ва садҳо нергоҳҳои хурди барқи обӣ сохта ба истифода дода шуда. дар ин марҳила иқтидорҳои мавҷуда низ таҷдид гардиданд. ҳоло дурнамои соҳаи энергетика дар Тоҷикистон нек арзёбӣ мешавад ва барои расидан ба нишондиҳандаҳои боз ҳам баланд ва то ба интиқолдиҳандаи нерӯи аз ҷиҳати экологии тоза дар минтақа табдил ёфтани кишвар тадбирҳои муассир андешида бояд шаванд. дар доираи нақшаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар рушди энергетика лоиҳаҳои зиёде амалӣ гардида, нерӯгоҳҳои барқии обӣ бунёд гардида ва заминаи таъминоти аҳолӣ бо энергияи гармӣ шуд ва имрӯз дар ҷаҳон мушкилоти таъминот бо энергияи электрикӣ ба як марҳилаи глобалӣ ё умуми ҷаҳонӣ табдил ёфтааст ва истифодаи оқилона ва кам кардани талафот
در جریان استحصال، انتقال، تقسیمات و استفاده انرژی الکتریکی را مفهوم صرفه‌جویی انرژی افاده می‌نماید. پرداخت سریع مبلغ برق استفاده شده، مناسبت درست و صرفه‌کارانه با نیروی برق، پیشگیری تلفات آن و با این وسیله سهم گذاشتن در تحکیم هدف مهم و استراتژی مملکت در عموم مساعدت به استقلالیت انرژتیکی رسالت شهروندی هر یک فرد به شمار می‌رود، زیرا صفت تأمینات با برق در بسیار موارد از مسئولیت و معرفت استفاده برای آن وابستگی دارد. با مقصد بالان برداشتن سطح صفت خدمت‌رسانی در ساحه برق و کم نمودن تلفات نیروی برق، 2 اپریل سال جاری مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان قانون نو را درباره غیرقانونی استفاده نمودن نیروی برق و خودسرانه پیوست شدن به تجهیزات‌های چین‌کننده برق به تصویب رساند که این برای کم کردن تلفات نیروی برق کمک زیادی را می‌رساند. پرزور نمودن جزا نسبت آن حقوق ویرانکنندگان یا اینکه قانونشکنانی که غیر قانونی استفاده نیروی برق را برا میمانند بسیار اکثر وقتی است و البته که این یک چاره مهم برای عملی ساختن این هدف کلیدی استراتژی خواهد بود. استعمال کنندگان شهروندان کشور این اقدام را با یک فهمش قبول میکنند، چون که این البته برای تنها نفران روانه کرده می شود این جزا که البته قانونشکنی میکنند. در مرحله رشد عملی شوی لایحه‌ها در ساحه انرژتیک امکان داد که حجم استحصال نیروی برق در کشور افزایش یافته، صفت تامیناتی آن نیز نسبتاً بهتر گردد. در ساحه انرژتیک کشور تامین پورای طلبات مملکت با نیروی برق و گرمی در فصل‌های تیر ماه و زمستان توسط برقرار نمودن اقتدارهای موجوده، استفاده منبع‌های آلترناتیوی، استحصال قوای برق و به کار انداختن اقتدارهای نو، اینچنین تطبیق سیاست ثمرانک صرفه نیروی برق و پس کردن تلفات آن مهم بوده. از استفاده برندگان نیز مسئولیت جدی را تقاضا می‌کند. اینک اقدامی مؤثر پیشگیری تلفات نیروی برق و استفاده غیرقانونی آن در کشور صفتا بهتر خواهد شد. همکنون برطرف کردن مسائل حل طلب ساحه انرژتیک خصوصا کاملا بهتر نمودن تأمینات نیروی برق به اهالی مملکت و ساحه‌های اقتصاد ملی توسط جاری نمایی نظارت به حسابگیری و استفاده درست نیروی برق صفتناک تأمین می‌گردد. در این مورد برای تأمین روند مناسبت درست با برق در قانونگذاری مملکت جوابگری نیز پیش بینی گردیده جریان استفاده نیروی برق با تنظیم در آورده خواهد شد. امсол кишоварзони ноҳияи Рашт тибқи дурнамо дар масоҳати 1630 гектар кишти картошка мегузаронанд. бо ин мақсад ситоди ноҳиявӣ техникаҳои кишоварзиро ба хоҷагиҳо вобаста намудааст то маъракаи кишту кори баҳориро дар муҳлати пешбинишуда анҷом диҳанд. гузориши Эдигули Маҳмуд. картошкакорӣ яке аз соҳаи асосии иқтисодиёти ноҳияи Рашт ба шумор рафта, марҳила ба марҳила бо азхудкунӣ заминҳои бекорхобида масоҳати кишту истеҳсоли маҳсулот афзуда истодааст. аз ҷумла давоми 2 соли охир бо азхудкунӣ заминҳои бекорхобида дар минтақаи ҳоид беш аз 120 гектар заминҳои ташналаб обёрӣ гардида, ин раванд боиси афзоиши масоҳати кишти картошка гардида дар ин замина садҳо ҷойҳои нави корӣ ташкил карда шуд то дар оянда истеҳсоли маҳсулоти хусифати маҳаллӣ боз ҳам афзояд. аз ҳама беш масоҳати кишти картошка дар ноҳияи Рашт ба хоҷагиҳои кишоварзии ҷамоати деҳоти ҳоид, Ясман, Ҳиҷборак, Аскалон ва Тагоба рост меояд. ин аст ки аҳли заҳмати хоҷагиҳои картошкакор дар навбати аввал заминҳоро хусифат шудгор карда, баъдан бо истифода аз мошинолотҳои кишоварзӣ қитъаҳои пешбинишударо барои кишти картошка омода месозанд, то аз боду ҳавои мусоид истифода намуда нақшаи киштро дар муҳлатҳои пешбинишуда бо риояи қоидаҳои агротехникӣ иҷро намоянд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд дар ҷамоати деҳоти ҳоид 400 гектар кишти картошка гузаронида шавад ки то имрӯз зиёда аз 100 гектар кишти картошка гузаронида шудааст. кишоварзон бо техникаҳои кишоварзӣ ва тухми аълосифат пурра таъмин мебошанд
ба боварӣ гуфта метавонам ки нақшаи пешниҳод намудаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи раштро ба пуррагӣ иҷро менамояд. картошка дар ноҳияи рашт аслан дар ду марҳила киш карда мешавад ки фосилаи байни он беш аз 20 рӯзро дар бар гирифта, аввалан дар таҳдаштиҳо ва баъдан дар мавзеъҳои баландкӯҳ вобаста ба шароити маҳал бо истифода аз тухмиҳои хусифати ба иқлим тобовар ва тавсияи олимони соҳаи кишоварзӣ гузаронида мешавад. тағйирёбии иқлим ва талаботи бозори истеъмолиро ба назар гирифта, кишоварзони ноҳияи рашт аз роҳу усулҳои муосири кишоварзӣ истифода мебаранд то заминҳои дар ихтиёрашон бударо оқилонаву самаранок истифода бурда ҳосили фаровони картошка истеҳсол намоянд. зеро нақшаи хоҷагиҳои картошкакор дар таъмини бозорҳои ҷумҳурӣ бо маҳсулоти хусифат нони дуюм хеле ҳам назаррас мебошад. ин аст ки дар партави дастур ва супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати афзоиши масоҳати кишту истеҳсоли картошка тамоми техникаҳои кишоварзӣ сафарбар гардида хоҷагиҳо бо тухмиҳои хусифат таъмин карда шуданд то дурнамои кишт дар муҳлати пешбинишуда анҷом дода шавад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзазода барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед.